ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали мо. Умед дорам ки имрӯза видеои мо писандтон мегардад ва мондани лайкро низ фаромӯш нахоҳед кард. Дӯстони азиз, ҳозир анамихе киртора хостум ба шумо нишон диҳам. Ин видеора ман аз корвон 7 дарвоза ва 61 магазин ба навор гирифтагӣ ҳастам. И 7 дарвоза тарафи миражай, аммо биноҳои нав. Хулас бинед чӣ қадар киртои хушрӯ ва киртое ки шумо айни замон дидед. Нархошон ҳам 350 сомон дора, ҳам 450 сомона. Ино киртои фасонанд ҳамашон. Ина бинед. Иноям амхе. Иш халадокай материалаш. Нархошон амхелияй. 350 сомонаяй иёш. Нархи донаша гуфтестам тамошобинони азиз. Касоне ки оптум гирифтан мехоҳад бо арзонтар мешавад. Инаи халадоко навинкаошай. Иёрам амхе гуфтанд ки нархи донаш 350 сомонияй. Ина бинед. Чанд ранг дора. Размерошонам размерои калони хушрӯвай. Ҳамин намуд халадокора. Ва ҳозир бо дигар хилошам нишон медиҳам. Ана ин намуд чиченко бромадагӣ ҳастай. Ин нархошон агар хато накунам 400 сомонай, вале размерои майдаян. Ино маламеркаанд. Ай 44 то 54 дора, вале 54-ошам мисол маламеркаанд. Хеле калонда намешава. Набинед чанд ранг дора. Чон комбахтай. Тагиш падклад дора. Ин намуда бо чиченка меган. Бисёр фасон. Комбахти хушрӯви тоза. Инаи рангои халадокора бинед. Баҳаст бо аз анаи намуд халадоко беҳад хушрӯ. Аз и чанд ранг дора. Инам ам хеле 350 400 нархошон. Ами видеое ки ман имрӯз ба навор гирифтагӣ ҳастам, ҳамаи киртоошон 350 400 450 ҳам хеле нарх дорад. Дӯстони азиз, нархҳои донашон вале беваяй иҷа. Куртошон ҳама стилои туркӣ катияй. Сифатошон беҳад сифатои хубанд. Бори ваян. Якум сорт чихеле ки меган. Ина ваё халадокои ваёшай. Рангошай бинед. Аз халадок ҳам вай дора. Поёнаш турӣ дора, ҳам поёнаш халадокӣ дора. Нархошона чӣ тавре ки гуфтам 350 сомон дора. Ва инчунин ҳастанам хе 450 сомона. И вилюрай ҳамаш нигин ва ҳаст 350 сомона. Яъне якум сорту дуюм сортш дора. Аз анамин намуд фасон. Аз тозаош ба фикрам фақат ки рангои сиёҳуш ҳастай. Вале аз дуюм сортш мисол ина дигар рангошам чӣ тавре ки мебинед ҳастай. Мисол розовию, оранҷевию дигар. Ана ин намуд киртаям бошад. Ҳама хелай нархиш 450 сомон. Инавиям фасонай. Ина бинед. И паплинишай. Ҳамун нусхара паплинишай. Халадокиёш 350 сомониян тозаҳоша. Якум сортча хеле ки гуфтам. Ино якум сорт, дуюм сорт доранд. Ва айни замон чизе ки шумо дида истодаед и якум сортошай. Ана ин намуд модел омадагӣ ҳаст. И ваяй хамелёнӣ. Чанд ранг дора. То размери 54 дора. Ва нархша 400 ё 450 хе тақрибан ҳамиқа нарх дора. Агар касе харидор бошад, бо мисол ман рафта мепурсам. Як бори дигар дӯстони азиз ёдовар мешавам ки ин видеора ман аз 7 дарвозаи корвон магазино ҳастай. 61 магазин ба навор гирифтагим. Марҳамат метавонед мустақилона худи шумо рафта бинед ва харидорӣ намоед. Анаи халато ба ман писанд омад. Бисёр стилои туркии фасон. Капюшоношона бинед чанд ранг дора. И размерои балишмеркаам доранд. Аз сиёҳушу аз сериш ба фикрам балишмерка доранд. А дигарош надора. То размери 58 аз сиёҳуш доранд. Ҳозир ман нишон медиҳам. Дигар рангошам бинед. намхе дастошам хеле омадагиай дастош. Ва инчунин дорад трикотажи. Оне ки дидед вай вилюриш буд. Нархошон ягай. Чи трикотажиш, чи вилюриш.
аз ин трикотажи размери калон надора, фақат аз велюриёш. ина марҳамат дар кор бошад. Метавонед ки нависед. нархи донааш 450 сомонӣ, чӣ тавре ки ба мо гуфтанд. ҳаст инчунин нанамқа 400 сомонӣ ҳиҷоб беҳад фасон моделош. иноям ҳам хеле то размери 52 доранд. ана бо ҳаст киртоҳош. иноям ҳам хеле 350 400 тақрибан нархошон. мебинед чанд ранг дора. афсус ки дар баланди бад овезонай ва амқе болош хушрӯ наомад ҳангоми видео кардан, вале варатник дора. беҳад фасонай варатникаш бо нигин дора. баъд ҳиҷобошо набинед. инчунин амқе киртоҳо ҳастай 250 агар хато накунам. ира бинед ранги юбкау кофта метова, вале и обманкаяй. и кирта бинед ду ранги фасон. остиношам хушрӯ омадагияй. хичан ҳангоме ки мепӯшӣ хича партофта меиста, мисол танг намеиста дар тана. инаи чеченкора як бори дигар дар манекен хостум барои шумо нишон диҳам ки бинед чӣ қадр хушрӯ меояд. и комбахтӣ боша саршавии видеода буд. чанд ранг дорад комбахтиё. ино встреча комбахт нестанд дӯстони азиз, комбахти тозаянд. чӣ тавре ки медонед встреча комбахтчам ҳастаянд моделора ва ё мисол простоянд ва ё мумкин ки 150 сум бошанд, 170 сомон бошанд. айне ки дида истодаед ино тоза якум сортанд, вале ҳамин қадар ман чӣ кардам ки истеҳсолша напурсидам ҳангоми ба наворгирӣ. агар хато накунам ҳамаш стилои туркикати духтагиай. ина бинед киртоҳоро бинед. киртоҳо ҳамашам хеле нархҳо дора. ин магазин 350 450 бо арзон мешавад. ин нархи донаяй дӯстони азиз. ва бо инчунин доранд дуюм сортошонаи боло 250 200 намедонам 30 боша ҳам хеле нархҳо доранд. болобудагиёш наву аднатониёш. ана ино ваишам будай. паплинишам будай. паплиниш 350 халадукиш. ира вилурии тозашам буд. вилурии дуюм сортшам буд. вале размерои майда мондагӣ ҳаст. то размери анами 48-50 мондагиай. касоне ки мехоҳанд харидорӣ кардан донед ки аз анами намуд модело ҳам хеле размеро мондагӣ ҳаст. тамошобинони азиз, умед дорам ки камакакам боша писандтон гашт ва видеоҳои ояндаи моро низ дастгирӣ мекунед. хайр.